инҷо дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе масъулин ва омӯзгорону волидон гурӯҳи дигари иштирокчиёни 14-умин Олимпиадаи байналмилалӣ, ки дар шаҳри Анталияи Ҷумҳурии Туркия баргузор шуд, интизоранд. дар баробари дигар муассисаҳо ҳамзамон дар ин Олимпиадаи байналмилалӣ, ки ҳамасола бо номи дониш дар Анталия баргузор мешавад, гурӯҳи 21 нафараи хонандагони муассисаи давлатии таълимии литсей барои хонандагони болоиққат дар шаҳри Душанбе ширкати фаъол доштанд ва бо дастовардҳои назаррас ба ватан баргаштанд. аз миёни ин гурӯҳи хонандагон 8 нафар соҳиби мавқеъҳои ифтихорӣ гардиданд, ки дар ин миён як ҷои аввал ва медали тилло низ мебошад. Я Вариси Суро, ученица 8 класса лицея для одаренных детей, и я во второй раз участвую в международной олимпиаде в Анталии. В прошлом году я получила 2-е место по английскому языку, а в этом году мне удалось получить 1-е место. олимпиадаи 14-уми байналмилалӣ барои хонандагон ва донишҷӯён, ки номи рамзиаш дониш дар Анталия мебошад, беҳтарин васила барои муаррифии донишу малакаи хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва гимназияу литсейҳои шаҳри Душанбе мебошад. дар ин чорабинии таълимиву илмии сатҳи баланд аз муассисаи давлатии таълимии литсей барои хонандагони болоиққат дар шаҳри Душанбе 3 нафар соҳиби ҷои дуюм ва медалҳои нуқраи ҳамоиш гардиданд. من سفرزاده امینجان در المپیادای بین المللی انتالیا جای سوم را اشغال نمودم و سپاس خود را به جناب عالی محترم امام علی رحمان میرسانم و در آینده کوشش می‌نمایم که جایهای خوب را اشغال نمایم. мақсади асосии баргузории олимпиада шиносоии хонандагон бо ҳамсолони худ, табодули дониши хонандагон миёни ҳамдигар ва рушди робитаҳои фарҳангӣ миёни хонандагон ва донишҷӯёни кишварҳои иштирокчӣ дониста мешавад. бояд қайд намуд, ки ғолибони 14-умин олимпиадаи байналмилалӣ барои хонандагон ва донишҷӯён дар соли ҷорӣ имкон доранд, ки дар академияи саёҳии Анталия ройгон таҳсил намуда, ҳамчунин ба истироҳатгоҳи Олимпус 2023 ба фароғат фаро гирифта шаванд. ما در المپیادای انتالیا اشتراک کردیم. از متماتیکا و انگلیسی از متماتیکا مدال پریزی را گرفتم. من سفرعلی فردون، خواننده صف 11A لیسه برای خوانندگان بالغ در شهر دوشنبه در المپیادای بین‌المللی انتالیا جای دوم را اشغال کردم. ҷои таъкид аст, ки дар олимпиадаи мавриди назар 4 нафар хонандаи литсей барои хонандагони болоиққат дар шаҳри Душанбе соҳиби ҷои севум ва медалҳои биринҷӣ гардиданд. инчунин аз рӯи фаъолияти даставӣ гурӯҳи хонандагони ин литсей бо ба даст овардани шумораи бештари медалҳо сазовори мавқеъи аввал гардиданд. масъулин бо ин ҳама дастовардҳо қаноатманд нестанд ва оянда низ талош менамоянд, ки бо иштирок дар чунин олимпиадаҳо кишвари худро муаррифӣ намоянд.